Ассалому алейкум, дӯстони азиз. Чӣ хеле ки дестен? Ин ҳама чиста ма падарка каданем ройгон туҳфа. Ана фақат чикор кунен? Канала дастгирӣ кунен ва биёен ҳамин чиза бигирен. Нигоҳ кунен. Ҳамин чизо ненужниан мада. Дар кор нест. Бо диққат тамошо кунен. Ина иҷа чӣ мондагиа? Шурупавёр мондагиа, термекстифал, якта пеш. Ина пуфкунак печка ко, ина чойникое ки оригинал. Ина иш. Ҳол дар бораи обзор мекунам. Чойник простой ҳамои харид кардагием. Ина бо чиан хай соковыжималка, термекстифал динамот. Ина печкара мисол доданиям. Ана пилисоси ки чанд қам хоб буда мерам гуфтам туҳфа мекунам, ина ки бисёр. Баъд ина иш тенрасиски ай 100% кор мекунад. Нашад ҷазираша шумо нигоҳ накунед. То што ҷазира эҳсоса, инора ҳамин як латақати мегзарем. Тамом, всё. Марҳамат бачаҳо, просто канала як дастгирӣ кунед, лайк, подписаться. Маъқул меша намеша барои як камбағалам бинад. Ана як лайк абачиқи тамом як камбағала дар корай. Шояд ҳамо одам мегирад. Тинеу шояд ҳамо одам. Хай, зинда бошед. Адресои мо бозори Автовокзал Сафариён. Нигоҳ кунед. Территория. Ина муҳокама мурдим дай. Зинда бошед бачаҳо, пайгирӣ кунед. Мо ин порядка дорем, лишниёшам меёд.